телевизиони нави русӣ номад ки аз қирғизӣ чун кучманчӣ тарҷума мешавад, дар остонаи интихоботи пеш аз муҳлати парлумонии 30 ноябр дар Қирғизистон ба кор шурӯъ намуд. Президенти Қирғизистон Содир Ҷаборов ки барои саркӯби озодиҳои демократӣ, фишор болои матбуоти озоду дигарандешон танқид мешавад, аз интихобот барои тақвияти қудрати худ истифода мекунад. Телевизиони номад 24 соат дар рӯз ва 7 рӯзи ҳафта аз студияе дар канори Бишкек барномаҳо пахш хоҳад кард. Я как телезритель могу вам сказать, что мне не хватает телепрограмм. Ман ҳамчун як тамошобин мегӯям ки камбуди маводи телевизиониро эҳсос мекунам. Як замоне буд ки мо ҳама аз барномаҳои телевизионӣ даст кашидему гуфтем ки хабарҳоро ба таври мустақим дар пахши зинда дастрас хоҳем кард, вале ин дуруст набуд. Зарурат ба кормандони касбии матбуот вуҷуд дорад. Хабарнигорону муҳаррирони касбӣ заруранд. вале коршиносони мустақил баръакс аз рӯи майдон омадани як шабакаи таблиғгари қавии сиёсати Русия ҳушдор медиҳанд. мудири телевизиони номад Анна Абакумова ёвари Маргарита Симонян, раҳбари телевизиони давлатии русӣ Раша Тудей аст ки дар шароити идомаёбии ҷанги зидди Украина аз таблиғгарони бисёр ашадии Кремлин дониста мешавад. барои як шабакаи таблиғотӣ муҷриҳои маҳаллӣ лозим ҳастанд. барои муассир шудани таблиғот дар миёни аҳолӣ корро бо истифода аз симоҳои маҳаллӣ бояд ба роҳ монд. онҳо ошкор мегӯянд ки ин таблиғот дар сатҳи давлатӣ аст, яъне рисолати онҳо ҳамин аст, вале маҳз ҳамин обрӯи онҳо саволи зиёд эҷод мекунад. Маргарита Симонян инчунин узви шӯрои сарпарастони гурӯҳи Евразия аст ки бо тамрини журналистон машғул мебошад. онро Илан Шор, як сарватманди фирории молдаванӣ боз кардааст ки дар ватанаш барои дуздидани $1 миллиард пулҳои бонке гунаҳгор мешавад. ӯ баъди фирор аз Молдова шаҳрвандии Русияро ба даст оварда дар ин кишвар паноҳ бурдааст. ин ки маблағгузорӣ бо роҳҳои пӯшида ва тарҳҳои ношаффоф ба роҳ монда шудааст, барои ман мояи нигаронӣ мебошад. масалан, Шор корҳояшро бар асоси нақшаҳои ношаффоф пеш мебарад. дар Қирғизистон даҳҳо шабакаи телевизионии Русия амал мекунанд. соли 2022 баъд аз ҳуҷуми Русия ба хоки Украина, шабакаи YouTube пойгоҳи пахши видеоҳои телевизионҳои давлатии русиро баст. сиёсатшинос Рустам Акматбек мегӯяд, Русия аз он ҳарос дорад ки доираи нуфузашро дар Осиёи марказӣ аз даст медиҳад.